баъд аз регистратсия наставник ба шумо ссилка медиҳад. Ссилкаро шумо зер мекунед, саҳифа кушода мешавад ва дар ин ҷо мана приложение Faberlic мана ин якумашро зер мекунем. Поёнтар мефурем, прямое скачивание интихоб мекунем. Дар ин ҷо скачатам зер карда интизор мешавем. Баъд аз вай ана аз мо мепурсад, ки скачать кунам, гуфтам всё равно скачать зер мекунем. Файл дар боло кушода мешавад, открыть зер мекунем ва мана аз поён сабабе ки шумо нав онро скачать мекунед, дар ин ҷо скачать мебурад, скачата зер мекунед, интизор мешавем. Ана приложение мо скачать мешавад. Открыть. Баъд аз открыть дар ин ҷо мо к покупкам зер мекунем. Дар ин ҷо профил ва войти ана дар боло ва смсе ки дар телефони шумо омадааст бо логину ключ ҳар касаи худашро дохил карда войти зер карда ба личный кабинет Berlik медароед.